растаниҳои чароғҳои дар мебахшад худтон муаррифӣ кунед. ман корманди институти чорводорӣ ва чароғгоҳи фамилия номер Ибодов. мана аку гап зидед. мана ҳамин пӯпаноҳ барои чи инҳо ҳама растаниҳои чароғгоҳиенд ки дар чароғгоҳҳои ҷумҳурӣ мерӯянд. захираҳои ҳамина медонед чӣ қадар ҳаст Тоҷикистон? захирааш намедонед? ҳаст, умуман дар ҷумҳурӣ бисёр аст. мана ҳамин пӯпаноҳтон одамам истифода мебарад барои резанани кирмҳо. ҳамин ин растанӣ дар истифода мебурдагие. мана ин дуюмаш нависед талха. чанд намуди талха ҳаст? дар мо як 6 намуди талха ҳаст. ина тхач мегӯд бо русӣ. тхач, палин. тхач бо тоҷикӣ палин горки бо забони русӣ. барои кадом чизо истифода мешавад? акн ин мо ҳамун қисмати вай дар чароғгоҳ истифода ҳамина ҳайвонҳо мехӯранд охир. ҳайвонҳо мехӯранд. хош, мана ин як зарараш барои ҳайвонот ки вақте ки ин истифода мекунад чорво шири гов фарқтар мешавад. лекин ва шири табобатӣ мешавад алака. мумкин бошад. хош, мана аку ина шумо навистед сукул, таппа хома. ин бифедра бо забони русӣ. федра бо забони русӣ. ин умуман растаниест ки дар чароғгоҳҳои мо дар алоҳида ҷойҳо мерӯяду, лекин чорво он қадар истифода намекунад. аку ман ҷавоб медиҳам шумо ба солҳои советӣ фақат ноҳияи айни 100 тонна тайёр карда чимкенби медод, дору мебуранд эфедрин барои кисалаи астматико. ҳозир группа наркотикҳо дохил шудагӣ агар гирифта граница гузаред таможа мекапад суд мекунад. мана аку инаш дар бораи ширинбия маълумот. ширинбия дар чароғгоҳҳои мо мерӯянд бисёртар дар чароғгоҳи минтақаҳои кӯҳӣ ва чорво дар вақти сабз буданаш он қадар ина истеъмол намекунад, вале дар хушк шуданаш ина истеъмол мекунад. ширинбия аз япония 3 нафар омадан ҳамроҳи ман 7 китоб аз китобхонаи ман гирифта тарҷума кардан. 3 рӯз қаторкӯҳҳои зарафшон давр задем. баъд худашон 1-3 моҳ тамоми тоҷикистонро гаштан дар қабодиён заводи коркарди ширинбия кардан. решаша гирифта тайёр мекунан полуфабрикат дар районҳои муминобод, дарвоз, ана ҳамин қабодиён лавлаби дайро то 10-15 метра дарозаш мешавад. мана барои ҳама ҳамин мана ин гиёҳи дигатон нависондед гусола чимак ман инша намедонам ихтар ин чи я маълумоти хуроки чорвода институти чорводорӣ ки аст хуроки чорво растаниест ки чорво истифода мекунад. аку як савол барои хандаю чи чорвоям ақл дорад ё не? беақл намешавад чорво. ана ҳамон бинед ақл бошад чорво ҳар чиза хӯрдан мегирад, вале дар ҳастанд растаниҳое ки захмнок ва чорво онҳоро истеъмол намекунад. ин аз ақли чорво. ана ҳамон гову молам бу карда гиёҳе ки организмаш мехӯрад чорво интуитсия аст, эҳсос, ақл нест. эҳсос мекунад. эҳсос ҳаминам як намуди ақлӣ мешавад ва аз рӯи ҳамон тадбир мекунад чӣ хӯрад нахӯрад. ҳозир одамҳо барои чӣ касал мешаванд чандин хӯрокҳои омехта мекунанд мехӯранд, газ ҷамъ мешавад, давление мехезад, сабабаш нодуруст хӯрок хӯрдан. ҳаминаи одамҳои омӯзондан дар вақте ки одамҳо ёд гирифт табиати ҳифз мекунад, гиёҳҳо зиёд мешавад, дарахтҳо зиёд мешавад. барои шумо вақте ҳамкорӣ мекунем. саломат бошед, сарсола шавед.